салом дӯстон, дирӯз Барселона бо осонӣ тавонист ки Атлетико Мадридро бо ҳисоби 0-3 дар хонааш шикаст диҳад. Имрӯз суханони баъзе аз бозингарони Барселонаро оиди бозӣ мешунавем ва интервюи сармураббиҳоро низ мебинем. Реаксияи Криштиану Роналдуро бошад оиди ин бозӣ дар охир ҷой додаем. Лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед, то ҳамеша дар ҷараёни навгониҳо бимонед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. онҳо аз мо беҳтар буданд. ҳолатҳои аввали хатарнокро бехато истифода бурданд. бозингарони мо ҳам имкон доштанд ва Марата метавонист ки ҳисобро барвақт 1-1 кунад. аммо истифода накардан аз он лаҳзаҳо ва голи дуюмро сар додан бозингаронро роҳафтода кард. дар ин бозӣ қувваи зиёд сарф карда шуд ва бозингаронро пуштибонӣ накоҳам кард. бояд оромиро пеша карда барои мавқеи чорум мубориза бурд. албатта мушкил мешавад, чун дастаҳо қавӣ шудаанду мо бошад бештар бояд ҳаракат кунем. агар бозии беҳтарини Барселона буд гӯем хато намекунем. рақобати дирӯза ба бозии муқобили Наполи шабеҳӣ дошт. мо дарки баланд доштем ва Левандовски фаъолӣ нишон медод. бо Фирмин ва Жоу мавқеъҳои хоҳиро пурра идора мекардем. рақобати мазкур философия ва сабки ҳақиқии моро нишон дод. ин ҷо Барселона аст ва касе бояд ором наистад. бо назардошти оне ки ман аз дастам меравам, аз пештара дида ба бозингарон фишори бештар хоҳам дод. мо ба ҳам омада барои ду ҷоми бузург мубориза хоҳем бурд. бояд футболбозонро ба пеш роҳнамоӣ кунем то ин ки ба ҳадафҳо расем. мо бозии хуб гузарондем. хушҳолам ки гол зада 2 ассистро ба қайд гирифтам. агар ҳамин сабк дар ҳама бозиҳо ҷорӣ мешуд, боз ҳам олӣ мегашт. мо мехоҳем ки қадами калон ба пеш гузорем ва дар рақобатҳои боқимонда ғалаба ба қайд гирем. медонем кадом бозӣ ба мо рост меояд ва иқтидори лозимаро дорем. бозингарони ҷавон бошанд, ба мо кӯмаки калон мерасонанд. мухлисони Атлетико аз вазъи ман дар ин даста огаҳ набуданд. мухлисон аз вазъи дохилии даста хабар надоранд. ман онҳоро дарк мекунам ва кори кардаашонро ҷиддӣ қабул нахоҳам кард. ана бо бозингарони Атлетико бошад, ман муносибати хуб дорам. ман бозиҳои Лигаи Чемпионҳоро тамошо мекунам ва Атлетико ва Барселона барои роҳ ёфтан ба даври баъдӣ кӯшиши зиёд карданд. ба назар дастаи Симеоне ҳама қувваро дар бозии охир аз даст дод. Барселона тавонист ки бо ҳисоби калон пирӯз шавад. каталониҳо феълан устувор нестанд ва аксарият ба ин гуфтаҳои ман розӣ мешаванд. Атлетико ҳам устувориро аз даст додааст. вақте ки ман дар Ла Лига бозӣ мекардам, Атлетико дар ҳама бозиҳо то охир талош мекард. ана имрӯз бошад, ин ҷуръат дида намешавад. баъди ин ғалаба Барселона ба зинаи дуюм баромад. ба ақидаи шумо онҳо метавонанд барои чемпионӣ мубориза баранд? ба фикри шумо ки қаҳрамони Ла Лига мешуда бошад? ҳатман дар ин бора фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.